куҷо рафтӣ биё ман? як рӯз ба хонаи бобоям рафтам. тағоя маро бояд ба писари худаш келин мекард. аз ин ро зани тағоям аз ҷуздони ман акси Мирсултонро бо ангуштарине ки исми ҳардуямон дар дохилаш навишта шуда буд ёфта ба модарам нишон дод. он вақт ҳама фаҳмиданд ки ман бо ӯ ҳарф мезанам. ва зани тағоям дигар ба умеди мо нашавед гуфта ба модарам таъна заданд. холам ба Мирсултон занг зада бо ӯ суҳбат кард то мақсадашро бифаҳмад. аммо Мирсултон ман манижаро намегирам, ман ба Русия сафар дорам ва намедонам кай бармегардам гуфта ҷавоби рад медиҳад. баъди ин шармандагӣ модарам маро хеле латокуб кард, хеле ғазабӣ шуд. ман ҳеҷ гоҳ то ин ҳад аз волидонам ранҷиш надида будам. хулоса аз модарам илтиҷо кардам то як бор шансам бидиҳаду бо Мирсултон ҳарф занам. розӣ шуд. аз ӯ илтимос кардам то суҳбат кунем. дар ибтидо розӣ набуд, аммо бо исрори зиёди дугонам омад. наздаш гиристам. зиёд илтимосу хоҳиш кардам то маро дар нима роҳ нагузорад, то назди волидонам шармандам накунад, ишқамро дар нима роҳӣ намонад. вале рад кард. намедонам чаро, намедонам ба ӯ чӣ шуд, намедонам чӣ мехост, чаро ин ҳама рӯзҳо бо ман ҳарф зад, чаро ба умедам кард, чаро гӯё дӯстам дошт. суолҳоест ки бепосух. тӯли 3 моҳ мешавад ки мо аз ҳам ҷудоем ва 1 ҳафта мешавад ки ӯ ба Русия рафтааст. ӯ ҳама орзуҳои маро барбод дод. ӯ бовари маро аз хонаводаам дур кард. ҳанӯзам дӯсташ медорам. ҳанӯзам мунтазирам то биёяду бигӯяд ман бо туям. ман ҳеҷ гоҳ умедамро намеканам аз он рӯзе ки бармегардаду дар канорам боз меистад. дӯсташ медорам хеле зиёд. новобаста ба ин ҳама рафторҳову тарк карданҳояш мехоҳам бидонад ки ман бидуни ӯ ҳеҷ касам. ҳеҷ кас. дӯсташ медорам ҳатто бештар аз худам. ва шоядам интизораш бимонам. султонам, чашмонат дунёям буд. бо рафтанат дунёямро бурдӣ. аз ин зиёдтар дигар бидуни нигоҳат наметавонам. пас ҳар ҷо ки бошӣ зудтар баргард.